алейкум ба ҳамагӣ. Чӣ ки дар видеои гузашта гуфта будам дар бораи он ки аз Анталия чӣ хел видео мекунам. Хулос дар ин видео мехоҳам фаҳмонам чӣ хел аз Анталия аз вақте ки аз аэропорт мебароед дар он ҷо агар ки хоҳед сим-карта гиред, нахоҳед нагиред, трамвай аст наздики аэропорт. Барои ба трамвай нишастан аз аппарат ё ки карта мегиред ё ки билети якдафаина ва ё Анталия карт бошад 11.5-12 лира аст. Хулос вақте ки Анталия картро мегиред, ба трамвай нишаста ба тарафи отогар меравед. Отогар яъне стансияи автобусҳое ки ба дигар вилоятҳо меравад. Аз он ҷо бо нархи 190 лира билет мегиред ба тарафи Истанбул. Ба тарафи Истанбул дар муддати 11.5 соат расида меравад тавассути автобус. Ки аз автобус мефароед, албатта автобус дар стансияи СНР ман мекунад. Аз он ҷо метавонед ки тавассути метро ба Фатиҳ оед, аммо барои он бояд Истанбул карт гирифт. Истанбул картро ман гирифтам, нархи Истанбул карт 25 лира. 25 лираи Туркия аст. Вақте ки Истанбул картро гирифтам, тавассути метро ба райони Фатиҳ омадам. ҳоло бошад барои ин ки тасаввуроти хубтар пайдо намоед, аз порчаҳои видеое ки ман ҳангоми дар сафар буданам видео карда будам, дар давоми ин видео мегузорам. Боқӣ дар амони худо бошед. Салому алейкум. Якумин бор дар Анталия омадам, рафтам ба Истанбул бо трамвай фонаркурака через трамвай бояд отогар бояд бурам, баъд дар уҷа Истанбул мерафтам. Ака трамвай юфтам. Аэропорт Анталия омадем, насиб боша Истанбул омадем. Барои ӯро ози трамвай ишташтем. Автобус мерафта, вақти трамвай осонтаре. Рамози айфон барои бо Анталия карт аддел мехарӣ 11 турецки лир. Ҷа омадем, ака барои трамвай рафтан 7 лира гирифт. Анталия карт мегирем корочи 7 турецки лира. Айфон аппарат махсус аст. Оли уша аден нишонтон метам чӣ хел карта гирифтан мекунам. Хулас ин станция ё ҳам шаҳри отогараш омадем. нархи насиб боша мо билета гирифтем 290 лира билет кардем. соати 11:30 автобус мемия насиб боша Анталия Истанбул мерем. Автобус Испартадан буда тарафи Испарта сар кардам, через Истанбул мегзарам. Хулас ба воситаи ҳамин автобус мо метавонем ба Истанбул бирем. намоишдем насиб карда боша соати 11 роҳ мебурем. мо рафтаем тарафи Истанбул рафтесем. Ба фикрам қариба 200 зиёд километр монд, 3 соатара. Айни ҳол бошад стансияи Билеҷикда омадагем автобус. Хулас мо Истанбулда як аз районҳои дигаша СНР дар расидем. ака насиб боша райони Фатиҳ дар рафтан тарафҳои марказ. ози метро 6 дақиқа истодаман додам. барои метро ҳам бояд инҷода аддени ранги ҳамо Анталия будагӣ. Анталияда Анталия карт ҳаст. инҷода боша Истанбул карт мегирӣ. Истанбул карт нархаш 25 турецки лира будаем.